ассалому алайкум ёру дӯстон муҳтарам ҳаводорои канали мо. имрӯз барои шумо як хабареро мерасонам ки имрӯз дар калхози сомониён дар якум участка кӯмир овардианд. дастсафкош хатиб будааст. кӯмири аълосифат, кӯмири ӯзбекистон, ангрени ӯзбекистон будааст. келош 2 сомон будааст. дастсафкаш дар дорониша тамоми ҳамин минтақаи ноҳияи масчоба дастсафка доштиянд. кӯмирашо проверка карда дидага ҳастанд ки бо андак чӯб аллакай дар мегирад. кӯмираш кӯмири босифат будааст. аз рӯи гуфти ҳамун соҳиби анамин кӯмирфурӯш. агар шахсоне ки кӯмирхар бошад метавонед заказ кунед. дар ҳамин тамоми минтақаҳои ҳамин якум участка, дуюму сеюму район бурда мерасонанд. рақамҳояш барои тамос 92 731 06 92. метавонед ба ин рақамҳо занг зада харидорӣ кунед. кӯмир босифат. агарчи дар федератсияи русия ҳам бошед, агар баъдан ман дар зери описани ҳамин видео як рақами картаеро мегузорам. шумо метавонед дар ҳамун карта пул гузаронда чекашро ба ҳамин соҳиби карта бо тариқи ватсап мегузаронеду баъд ҷоҳои даркоритонро бурда мерасонанд ҳамин ангиштҳои ангрени ӯзбекистонро. агар видео маъқул шуда бошад, ҳатман дар зери навор комментария ва инчунин лайкҳои худатонро мегузоред. боқӣ сарбуланду хонобод бошед. Ligi dari digi ni bro.